Can you speak in English? 3 10 riyal. 3 10 riyal. Thank you. Ина мардума тамошо кунед. Ина мардума бинед. Ина бинед ки чӣ қадар одамҳо меҳру муҳаббати зиёд доранд. Иншолло Макка аз Макка 10 баробар инҷо зиёдтар. Иншолло 10 баробар инҷо зиёдтар. Салом алейкум ва раҳматуллоҳ. Я чӣ боша? Чӣ мефурӯхта бошам? Мисвок ба фикрам. Baradana bank, 5 riyal. 5 riyal? 10 дона? 10 штук? ها 5 ريال 5 ريال. ها 5 ريال 5 ريال 5 ريال. 5 ريال 1 штук? 5 ريال. 5 ريال полностью. 5 ريال буда. Арзон, а? ها الدرزينة 5 ريال، الدرزينة 5 ريال. Нормально. Арзон. Завтра тоже будете. Чӣ, иншаллоҳ. И чанд пул да? Ака, салом алейкум. Чанд пул да? Ҳа? И чанд мешава? Чанд пул мешава? 6 ده ريال. 3 ب 10. 6 ده ريال. ҳеҷ нафаҳмидам. Can you speak in English? 3 10 ريال. 3 10 ريال. Thank you. Understand. 3 1 2 3 10 ريال. ريال ريال 10 ريال. ما شاء الله. السلام عليكم. دو مسافر تماشا کنیم بریم. بسم الله. این مسواکا ماشاءالله. السلام علیکم. 10 ريال ماشاءالله. مسواکا مسواکا ماشاءالله. Onlar orada da var değil mi? Allah bunlar arzona. Чӣ? Не, вай буд, ҷаноза буд. Ҳар намоз ҳар намоз ҷаноза мешавад. Иншаллоҳ намоза хондем. Дигар не, иншаллоҳ ки дафъи дигар ба хабар мешавад. Сомаш кам буд, успел накам тут сразу. Дӯстони азиз, ина дар бегоҳ мо баромадем, иншаллоҳ намоза хондем. Хатими мусафир, иншаллоҳ боз дар оянда мебинед бо ки мемона, бо ки иншаллоҳ ки меоем. Дӯстони азиз, бо мо бошед. Иншаллоҳ ки рӯз, шаб, обед, рӯзи ҷумъа, худо хоҳад наворҳои беҳтарин ва инҷоро боз беҳтаринтар мебинед иншаллоҳ. Машаллоҳ, майли мерем беташвиш. Ҳоҷӣ.